чанд рӯз пеш мо оиди аз даст додани қаҳрамонии Арсенал гуфта будем ва имрӯз он мавзӯъро идома медиҳем. Мебинем ки барои чӣ Арсенал мавқеи худро дар садри ҷадвал аз даст дод. Аввалан ин ки Арсенал он ҳайатеро надошт ки барои қаҳрамонӣ муқобили дастаи Пеп Гвардиола истодагарӣ карда тавонад. Онҳо бозингароне ба монанди Жезус, Зинченко, Квиор, Виера ва Салибаро дар аввали мавсим гирифта буданд. Ҳамчунин бозингароне ба монанди Ляказет, Гундузи, Лено, Таварес, Торера, Белерин ва Обамянгро аз даст доданд. Хулоса, ҳайати онҳо то ҷое мелангид. бозингарони асосӣ хуб буданд ва метавонистанд ки қаҳрамон шаванд, аммо ҳайати захиравии даста заиф буд. Масалан, Габриел ва Салиба дар маркази дифоъ буданд ва онҳоро Холдингу Кивиор иваз мекарданд. сифати бозӣ инҷо албатта ки тағйир меёбад. Дастаи рақиб бошад Диас, Ҷон Стоунс, Мануэл Аканҷи, Эмерик Лапорт ва Акеро дар ҳайаташ дорад ки сифати бозӣ ва таҷрибаашон хеле фарқкунанда буданд. Дар маркази ҳамлаи Арсенал Габи Жезусро истифода мебурданд ки дар Сити мавқеъ пайдо карда натавониста буд. Ҳамчунин бозингари ҷавон Эди Никетия ҳам ҳаст. Дар Сити бошад машинаи голзан ва қаҳрамони ҷаҳон бозӣ мекунад. ин муқоисаҳоро дар ҳамаи мавқеъ кардан мумкин аст, вале шумо мақсади гапро фаҳмидед. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфут. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. чун ҳайати даста пурра набуд, Артета натавонист ки бозингаронро дар 4 мусобиқаи имсола фаъолона истифода барад. бозингарони беҳтарини даста тақрибан 50 бозигӣ дар ин мавсим ба майдон баромадаанду ин бозингарон пурра 90 дақиқа дар бозӣ буданд. дар байни мавсим харидани Леандро Тросард ва Жоржиньо каме фазои дохилиро беҳтар сохт ва аз оғози мавсим дида бозиҳо беҳтар шуданд. новобаста аз якум будани даста дар ҷадвал ҳамеша ҷароҳатҳо монеаи бозиашон мешуд. Салиба, Габриел Жезус ва Томиасу аз қатор рақиб монданд ва Зинченко, Мартинелли, Смитро ва Никетия низ вақти зиёд ба табобат машғул буданд. албатта ки ҷароҳатҳо мушкилӣ барои дастаи дар роҳи қаҳрамонӣ буда месозад. мо шоҳиди ҳол будем ки ҷароҳати Ван Дейк дар бозии Ливерпул соли 2021 чӣ хел таъсир расонда буд. ана Салиба ҳам дар Арсенал нақши Ван Дейкро бозӣ мекард. ҳамаро ҷазир кард гуфтани Арсенал осон аст, вале фактҳои зиёде бояд ба назар гирифта шавад. яке аз он фактҳо бошад таҷрибаи ками бозингарон буд. ҳайати ҷавон бо сармураббии ҷавон. бозингарон намедонистанд ки роҳ чӣ хел мушкил аст. Жезус ва Зинченко аз Сити омаданд ки менталитети қаҳрамонӣ пайдо шавад. ин кӯмаки худро расонид, вале дигарон ягон таҷриба дар рақобатҳои қаҳрамонӣ надоштанд ба ҷуз ҷоми Лигаи Англия. онҳо намедонистанд ки чӣ хел бояд истодагарӣ кард ва дар охири мавсимам устувориро нигоҳ доранд. тарафи мусбии ҳолат ҳам ҳаст. ҳайат ҳоло ҷавон аст ва бо гирифтани дарс метавонанд ки мавсими баъдӣ қавитар рақобат намоянд. ба дастаи Клоп нигоҳ карда аз онҳо ҳам бояд дарс омӯзанд. ливерпул дар финали Лигаи Чемпионҳо мағлуб шуд ва бо як имтиёз аз Сити дар Англия ақиб монд, вале ҳамааш бо он хотима ёфт ки қаҳрамониро дар Лигаи Чемпионҳо соли 2019 ба даст оварданд ва дар Премер-лига бори аввал соли 2020 қаҳрамон гаштанд. Артета бояд ба бозингарон мотиватсияи даркориро диҳад ки соли баъдӣ ҳам дурахши зебо кунанд. бояд ба назар гирифта шавад ки рақиб дастае аст ки сармураббии бо таҷриба ва ташнаи ғалабаҳо онро идора мекунад. Сити солҳои охир хуб медонад ки дар охири мавсим чӣ гуна бозиро ба роҳ монад. онҳо рекорди қаҳрамониҳои пайҳамро дар Премер-лига доранд ки баъди 18 бозии бидуни бохташон ба даст омадааст. ин мавсим ҳам онҳо қаҳрамон шуданд ва наздик ба гузоштани натиҷаи олие ҳастанд. яъне бо чунин даста бояд чӣ гуна рақобат кард? ин даста айни ҳол беҳтарин дар ҷаҳон аст. онҳо ҳама гуна ҳолатро паси сар карда охири мавсим ҷаҳиши калон мекунанд. масалан, имсол аз моҳи феврал ягон маротиба бохт накардаанд. натиҷаи беҳтарин. чизе ки бояд ислоҳ шавад ин менталитети Арсенал аст. аз даст додани ҷом дар ДНК-и даста гӯё навишта шудааст.
чӣ соли 1999 ва чӣ соли 2016 ҳикояҳо монандӣ доранд. гап танҳо сари ҷом намеравад. мавсими қаблӣ онҳо дар топ 4 ҷой нагирифтанд вақте ки бозиҳои каме боқӣ монда буд. ин менталитетро бояд Артета иваз кунад агар мақсади комёб шуданро дошта бошад. агар мухлисони Арсеналро оғози мавсим мегуфтанд ки даста дар ҷои дуюм мавқеъ мегирад ва аз Сити ақиб мемонад, шояд мухлисон ҳайрон мешуданд, вале ба ҳар ҳол дуюм будан беҳтар аз панҷум будан дар мавсими қаблӣ мебошад. бояд ки худро ба даст гиранд ва бо боварӣ соли баъдӣ баромад кунанд. албатта ки то охири мавсим бояд устувор бошанд. шумо бовар доред ки Арсенал соли баъдӣ ба мақсадаш мерасад ё боз мушкилие сар мезада бошад? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.